ду бозии мавқуфмондаи чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ баргузор шуданд. Ду дастаи шаҳри Хуҷанд Эсхата ва Хуҷанд мебоист дар даври ҳаштуми мусобиқоти мазкур рақобат мекарданд, аммо ин бозӣ бо сабаби иштироки дастаи Хуҷанд дар бозиҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ба мавқуф гузошта шуда буд. Бозии мазкур дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд сурат гирифта бо ҳисоби 3-2 ба суди дастаи Эсхата ба анҷом расид. ҳарчанд шогирдони Рустам Хоҷаев бозиро бисёр ҳам хуб шурӯъ карданду дар дақиқаи ҳаштуми рақобат бо зарбаи нишонраси Дилшод Бузуров ба пешам баромаданд, аммо соҳибони майдон дар қисмати аввали вохӯрӣ на танҳо ҳисобро баробар карданд, балки ба пешам баромаданд. дар дақиқаи 44-уми рақобат бозингари дастаи Эсхата Рустам Сабуров голи ҷавобиро зада ҳисобро 1-1 сохт. дар дақиқаи дуюми изофанамудаи пайти аввали бозӣ легионери ӯзбекистонии дастаи Эсхата Акобир Тураев голи дуюми соҳибони майдонро зада, ҳамин тавр қисмати аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 2-1 ба суди соҳибони майдон хатм шуд. дар дақиқаи 66-уми рақобат Акобир Тураев тавассути иҷрои зарбаи ҷаримавии 11-метра ҳисобро 3-1 сохт. ҳамлагари дастаи Хуҷанд Артём Сердук дар дақиқаи 75-уми бозӣ тавассути иҷрои зарбаи ҷаримавии 11-метра як голи дигарро ба дарвозаи Эсхата зад, аммо то анҷоми вохӯрӣ дигар ҳисоб тағйир наёфту тими футболи навкори лигаи олии Эсхата бар Хуҷанд, ки садрнишини ҷадвал маҳсуб мешавад, пирӯзӣ даст ёфт. дар бозиҳои дигари мавқуфмонда дастаҳои футболи Равшан ва Кӯктош ба ҳам омаданд. дар ин дидор дар дақиқаи 11-уми рақобат легионери африқоии дастаи Равшан Эфах Кинсли Осе голи аввалинро ба самар расонида дастаи футболи шаҳри Кӯллоб бартариро соҳиб гардид. дар дақиқаи 53-уми қисмати дуюми вохӯрӣ ин ҳамлагари Равшан голи дуюми худро ба самар расонид ва ҳамин тавр дастаи Кӯктош аз Равшан бо ду голи беҷавоб дар ин бозии мавқуфмондаи даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон мағлуб гардид. ҳамакнун баъд аз баргузории ду бозии дигар дастаи Хуҷанд бо касби 16 имтиёз дар садри ҷадвали умумии мусобиқа боқӣ монд. Эсхата бошад баъд аз ғалаба бар пешсафи ҷадвал ба зинаи дуюм баромад. дастаи Равшан низ 9 имтиёзро соҳиб шуда ба зинаи шашум баромад.